салом арз мекунам тамошобинан азиз. Дарси навбатӣ дар бораи фарқият байни BIOS ва Wi-Fi ҷадвали MBR ва GPT-ро дидаем бароям ки дарси пешин ин масъаларо мо масъалагузорӣ карда будем. BIOS ин система базавии дохилкунии хориҷкунӣ мебошад, яъне маҷмӯи микробарномаҳоест ки интерфейси корбариро барои дастгоҳи компютерӣ ва таҷҳизотҳое ки ба он пайваст аст ташкил менамояд. Яъне дар маҷмӯъ робита байни таҷҳизот ва барномаро худи BIOS таъмин месозад. Вақте ки компютер ба кор андохта мешавад, дар мадди аввал барномаи BIOS ба кор медарояд. ӯ ҳолати коршоям будани ҳамаи таҷҳизотҳоро аз назар мегзаронад. Дар ҳоле ки ягон камбудӣ дар кори ин ё он таҷҳизот пайдо накард, пас он иҷозаи идораро ба системаи амалиётӣ медиҳад. Ба тариқи BIOS боз метавон якчанд ҷуркуниҳоро низ қабул намуд. Фарз кардем таҷҳизотҳое ки пайваст васлу насб мешаванд хомӯш кард, ба мисли клавиатура, мушак ва ғайраро, яъне ҳангоми фаъолшавӣ. Дар баробари ин боз метавонед рамзгузорӣ кунед худи BIOS-ро ки ҳангоми сабти системаи амалиётӣ бидуни он гузоштан ғайриимкон мешавад дар баъзан маврид. BIOS системаи кӯҳна буда дар компютерҳои пешин ҷойгир аст ва компютер ноутбукҳое ки нав рӯи кор меоянд, дар онҳо системаи нав бо номи UEFI рӯи кор аст ки он дорои интерфейси хуби корбарӣ мебошад. хуби он дар он аст ки дорои драйверҳое мебошад ки метавон фарз кардем картаи шабакавӣ, садо ва мушаку клавиатураҳое ки технологияи сеюм аст, онҳоро ба осонӣ мехонаду ва дар онҳо кор кардан метавонад то он даме ки шумо драйверҳои навро ҷорӣ мекунед. Дар BIOS бошад ин имкониятҳо нест, яъне вақте ки шумо системаи амалиётиро ҷорӣ мекунед, дар он баъзан драйверҳо нест, ҳатто драйверҳои оддие ки барои USB бандарҳои насли сеюм аст, онҳо мавҷуд нестанд. Хоб, акнун дар бораи ҷадвали MBR ва GPT ҳамсуҳбат мешавем. MBR Master Boot Record Главная загрузочная запись файл аст ки дар сектори аввали физикии хотираи доимӣ ҷойгир мешавад ва дар худ маълумотҳои муҳимро дар бораи системаи амалиётӣ барои ба кор даромаданаш дорост. бояд қайд кард ки MBR қобилияти кор кардан бо ҳаҷми 2 терабайт хотираи доимиро дорост ва дар худ метавон то 4 қисми хотираҳои доимиро ташкил кард, яъне то 4 қисм диски C, D, E ба мисли ҳаминҳоро ташкил кунаду халос. ҷадвали GPT бошад дар асоси системаи UEFI рӯи кор омада вай қобилияти то 100 миллион терабайт хотираи доимӣ кати сару кор гирифтанро дорост. дар баробари ин GPT танҳо дар асоси системаи оператсионии Windows 8, 8.1, 10 кор мекунад. яъне системаҳои оператсионие ки кӯҳна ҳастанд дар асоси GPT кор карданашон амри маъмул аст ва дар асоси системаи оператсионии 64 азрида, яъне 64 бита кор мекунад. фарқияти ҷадвали GPT аз MBR дар он аст ки дар GPT шумо метавонед зиёда аз 20 диски мантиқӣ ё ин ки логический диск, яъне диски C, D, E ба ҳамин монандро ташкил кунед. дар MBR бошад ин чиз ба 4 қисмат маҳдуд мешаваду халос. имконияти дигари GPT ин дар барқароркунии система ва файлҳои дар он буда аст. яъне ҳар як файл, ҳар як ҳуҷҷате ки дар хотираи доимӣ мавҷуд аст, онҳо дублировать мешавад, яъне нусхаи он дубликат шуда меистад ва дар ҳолати фарз кардем як сектори он аз кор барояд, яъне як сектори хотира корношоям шавад, сектори дигари он захиравӣ буда онро метавонад барқарор кунад. яъне дар ин ҷо шумо метавонед ин қисмҳоро мушоҳида кунед ки яъне як қисмати муайяни хотира барои худи система, барои барқароркунии система пешбинӣ шудааст. обуна шуданро фаромӯш намекунем, лайк мемонем, комментарияҳоро мегузорем. ташаккур ба диққататон.